салом тамошобинони гиромӣ, шӯъбаи барномаҳои иттилоотии телевизионии вилояти Суғд ба таваҷҷӯҳатон нашинобати барномаи иттилоотии ахбору бо шарҳи муҳимтарин хабару рӯйдодҳои рӯз пешниҳод мекунад. Дар студия бо шумо Насими Абдуллозода. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов барои зиёд намудани майдони боғоти типи нав тадбирҳои судманд андешида мешавад. дар заминҳои мавзеи Рухак дар майдони 200 гектар боғи интенсивӣ бунёд мегардад. зимни бозидди кории раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода лоиҳаи обёрии замин ва бунёди боғоти нав муаррифӣ карда шуд. бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти мақсаднок истифода гардидани замин дар ноҳияи Ҷаббор Расулов тадбирҳои судманд андешида мешавад. дар ин замина дар заминҳои минтақаи Рухак дар майдони 200 гектар боғҳои типи нав бунёд мегардад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни шиносоӣ бо лоиҳаи обёрӣ ва бунёди боғоти интенсивӣ ба масъулин супориш дод, ки барои ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои ин мавзеъ чораҷӯӣ карда шавад. масъулини раёсати давлатии беҳдошти замин ва обёрии вилоят, идораи обрасонии ноҳияи Ҷаббор Расулов, масъулини замин ва дигар сохторҳои марбута вазифадор гардиданд, ки ба масъалаи таъминоти об, аз кишт берун намондани замин, зиёд намондани майдони заминҳои корам аз ҳисоби заминҳои талотеппа таваҷҷӯҳи бештар равона созанд. зикр карда шуд, ки дар асоси омӯзиши мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ва тавсияи олимон дар мавзеи Рухак тогзори нав, боғоти анор, чормағз, бодом ва дигар ниҳолони ба иқлим мувофиқ бунёд карда шавад. бо назардошти зарурати ба миёномада супориш дода шуд, ки корҳои шудгори тирамоҳӣ, яхобмонӣ вусъат бахшида шуда ба заминҳо нурӣ ворид карда шавад. дар вилояти Суғд тибқи ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдони боғ тогзор зиёд карда мешавад. ташкили боғҳои интенсивӣ ва меваҳояшон ба содирот нигаронда шуда барои таъмини амнияти узуқаворӣ муфид дониста мешавад. ҷиҳати самаранок истифода шудани замин дар боғҳои кӯҳнае, ки дарахтонашон самараи дилхоҳ намедиҳанд, дубора боғҳои нав ташкил карда мешавад. дар ин самт дар ноҳияи Ҷаббор Расулов тадбирҳо андешида шудааст. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар деҳоти деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулов бо фаъолияти ҳавзҳои моҳипарварӣ шинос шуд. бояд қайд намуд, ки масоати умумии ҳавзҳои моҳипарварӣ 3,2 гектарро ташкил намуда дар майдони 40 замин 21 ҳавзи моҳипарварӣ бунёд шудааст. тибқи лоиҳа дар ин ҷо давоми сол 200 тонна гулмоҳӣ парвариш карда шуда ба бозорҳои маҳаллӣ ва хориҷӣ ба фурӯш бароварда мешавад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз зарурати рушди соҳаи моҳипарварӣ ёдоварӣ намуда қайд намуд, ки истеҳсоли гӯшти моҳӣ дар хоҷагиҳои моҳипарварии вилояти Суғд сол аз сол зиёд шуда истодааст. ба масъулин супориш дода шуд, ки барои бештар намудани ҳаҷми истеҳсолот ҳавзҳои нави моҳипарварӣ ташкил ва самти фаъолият васеъ карда шавад. дар натиҷаи ба фаъолият оғоз намудани ҳавзҳои моҳипарварӣ дар ин мавзеъ чандин нафар бо ҷойи кор таъмин шуданд. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов айни замон ҷамъоварии ҳосили дуюми кишт ҷараён дорад. деҳқонон дар заминҳои худ сабзӣ кишт намуда имрӯз ҷамъоварӣ мекунанд ва ба бозори истеъмолӣ ворид месозанд. барои самаранок истифода намудани ҳар қитъаи замин деҳқонони ин минтақа тадбирҳои судманд андешида бо меҳнати ҳалол ҳосили фаровон ба даст меоваранд. соли равон нарху навои сабзӣ ниҳоят баланд рафт ва барои мӯътадил нигоҳ доштани нархи сабзӣ ва умуман маҳсулотҳои сабзавотӣ дастури супоришҳои муҳтарам раиси вилоят буд ва кишоварзони ноҳияи Ҷаббор Расулов инро ниҳоят хуб қабул намуданд ва масоҳати кишти такрориро дар масоҳати зиёд кишт намуданд ва ҳоло дида истодаем, ки нарху наво мӯътадил гардидааст ва деҳқонон дар арафи ба охир расонидани ҳосилҳои кишти такрорӣ мебошад ва барои арзон намудани нарх дар бозорҳо тамоми чораҳоро меандешем ва дастархони мардумро пурнозу неъмат мегардонем. ба назари олимони соҳаи кишоварзӣ гузарондани шудгори тирамоҳӣ, ворид намудани нурӣ ба заминҳои кишоварзӣ ва боғтогзор, корҳои яхобмонӣ барои заминагузорӣ ба ҳосили фаровон дар соли минбаъда мусоидат мекунад. айни замон дар шаҳру навоҳии кишоварзии вилояти Суғд бо истифода аз техникаҳо шудгори тирамоҳӣ идома дорад. гузарондани шудгори хушсифат барои баланд бароштани ҳосилнокӣ таъсир мерасонад. дар ноҳия ба миқдори 2000 гектар кишти такрорӣ гузаронида шуда буд. кишоварзони ноҳияи Ҷаббор Расулов сари вақт барои хушсифат гузаронидани кишти тирамоҳӣ аз он ҷумла
дар заминҳои оби кишти гандум дар марҳилаҳои ниҳоят муносиб киштро ба итмом расонидан ва ҳоло афзоиши кишти гандум ниҳоят хуб аст. деҳқонон аллакай ба озуқадиҳӣ шурӯъ намуданд ва саросари майдони киштзори ғалазори ноҳияро мутахассисон дида баромаданд. ҳолаташ ниҳоят хуб мебошад. дар ноҳияи ҷабор расулов пойгоҳҳои обкашӣ барои фаъолият дар мавсими нав омода карда мешавад. ҷиҳати таъмир ва беҳтар намудани шароити обрасонӣ тибқи супориши раиси вилояти суғд масъулин тадбирҳои иловагӣ меандешанд. мақсад таъмини заминҳои кишоварзон бо оби полезӣ ва бо ин васила баланд бароштани ҳосилнокии маҳсулоти кишоварзӣ маънидод мегардад. рушди соҳаи саноат ба иқтисодиёти миллӣ таъсири амиқ мерасонад. бо ин мақсад дар вилояти суғд корхонаҳои нави саноатӣ бунёд ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зиёд мегардад. раиси вилояти суғд дар ноҳияи ҷабор расулов бо раванди корҳои сохтмонӣ дар корхонаҳои нав шинос шуд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар ноҳияи ҷабор расулов бо мақсади ташкили корхонаҳои нави истеҳсолӣ тадбирҳои судманд амалӣ мегардад. раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода дар деҳоти гулхона бо раванди корҳои сохтмонии заводи хишбарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди гулхона шинос шуд. маълумот дода шуд, ки самти фаъолияти корхона ба истеҳсоли хишти пухта нигаронда шуда, хатҳои нави истеҳсолӣ аз ҷумҳурии мардуми чин ворид карда шудааст. бо назардошти мавҷудияти талабот ба масолиҳи сохтмонӣ аз ҷумла хишти пухта, соҳибкор Номон Розиқов тасмим гирифтааст, ки заводи хишбарориро таъсис диҳад ва бо ин васила то 50 нафар сокинони маҳаллиро бо ҷойи кор таъмин созад. корхона дар як сол иқтидор дорад бештар аз 3 миллион дона хишти пухта истеҳсол намояд. раиси вилояти суғд бо ёдоварӣ аз эълон гардидани саноатикунонӣ бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ супориш дод, ки дар ноҳияи ҷабор расулов зарфиятҳои мавҷудаи саноат мақсаднок истифода гардад. дар натиҷа ҷойи корӣ фароҳам ва ҳаҷми истеҳсолот бештар мешавад. дар ноҳияи ҷабор расулов ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сомонкишоварз таъсис меёбад. зимни бозиди кории раиси вилояти суғд маълумот доданд, ки дар ин корхона минбаъд хӯроки чорво ва парранда истеҳсол карда мешавад. иқтидори моҳонаи корхона 100 тонна арзёбӣ мегардад ва айни замон корҳои сохтмонӣ ва васлу насби хатти нави истеҳсолӣ идома дорад. бо ба фаъолият оғоз намудани корхона 20 нафар сокинон бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин мешаванд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд даҳҳо корхонаҳои хурду бузург ба фаъолият шурӯъ намуданд, ки ин тасмим дар доираи эълон шудани саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ ва супориши сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардид. бино ба маълумоти мавҷуда дар ноҳияи ҷабор расулов феълан 26 корхонаҳои саноатӣ фаъолият доранд ва барои зиёд намудани теъдоди корхонаҳо минбаъд низ тадбирҳо андешида мешавад. дар идомаи бозиди кории раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода бо фаъолияти корхонаи истеҳсолии коркарди нахи пахта ва рисандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди органикиян шинос шуд. дар ин корхона дар доираи амалишавии марҳилаи дуюм таҷҳизоту технологияи нав ворид ва васлу насб гардида истодааст. натиҷа ҳамин аст, ки дар ин корхона боз 200 нафари дигар бо ҷойи кор ва маоши арзанда таъмин мешаванд. дар корхонаи рисандагии органикиян нахи пахта коркард аз он риштаи пахтагин истеҳсол мегардад. қобили қайд аст, ки ба масъалаи коркарди нахи пахта, ки яке аз самтҳои муҳими саноатикунонӣ ба шумор меравад, таваҷҷӯҳи бештар равона шудааст. ёдовар мешавем, ки таъсиси корхонаи органикиян самараи ҳамкории соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Туркия буда бо арзиши лоиҳавии 70 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. дар ин корхона коркарди нахи пахта ва истеҳсоли ришта бо технологияи пешрафта ба роҳ монда шудааст. ба раиси вилояти суғд маълумот дода шуд, ки дар доираи ҳамкориҳо бо соҳибкорони вилояти Могилёви кишвари Беларус тибқи шартнома маҳсулоти истеҳсоли корхонаи органикиян ба ҷумҳурии Беларус содирот карда мешавад. масъулин азм доранд, ки бо дигар шарикони хориҷӣ ҳамкориро ба роҳ монда бо ин роҳ ҳаҷми содироти маҳсулотро аз ин ҳам бештар намоянд. раиси вилояти суғд баъди боздид аз корхона ба масъулини соҳаи саноат ва иқтисоди ноҳияи ҷабор расулов ҷиҳати баланд бароштани нишондиҳандаҳои иқтисодӣ, саноат, кишоварзиву дигар соҳаҳои муҳими хуҷагии халқ дастуру супоришҳои зарурӣ дод. дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумат таваҷҷӯҳ ба табақаҳои ниёзманд ва аёдати собиқадорони меҳнат мақоми хосаро касб мекунад. дар асоси дастуру супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода сокини ноҳияи ҷабор расулов Шарофат Солиеваро аёдат намуд.
ضمن صحبت تاکید گردید که سابقه‌داران مهنت همیشه از غمخواری حکومت مملکت برخوردار می‌گردند و خدمت صافدلانه آنها پیوسته قدردانی کرده می‌شود. شرافت صالح و طول 35 سال در مقامات ملی صافدلانه فعالیت نموده است. نام برده برای غمخواری و توجه خاصه با اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اظهار سپاس و منتداری بیان نمود. در این روز به عائله شرافت صالح و کمک‌های مادی و پولی از جانب رئیس ولایت سوخت تقدیم کرده شد. عیادت پیران روزگار از فضیلت‌های نیک انسانی به شمار رفته، غمخواری نسبت آنها از سیاست اجتماعی سرور دولت محترم امامعلی رحمان سرچشمه می‌گیرد. رئیس ولایت سوخت از حال و احوال ساکنین 98 ساله شهرک میرآباد ناحیه جبور رسول با خبر گردید. خیری توشمرادова سالهای زیاد به دهقانی مشغول گردیده با مهنت حلال 12 فرزند را به کمال رسانیده است و امروز دولت پیری میراند. با تاکید این زن 98 ساله از همه نعمت بزرگ این صلح و آرامی است که برای پیشرفت همه ساحه زمینه میگذارد. او با شکرگزاری زیاد از آبادانی وطن یادآور شده و پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اظهار سپاس نمود. به نام برده کمک‌های مالی و پولی دسترس کرده شد. ادامه برنامه. در شهر خوجند جلسه نوبتی شورای هماهنگسازی مقامات حفظی حقوق شهر با حضور اعضایان شورای مذکور و مسئولین دخلدار صورت گرفت. در کار جلسه حالت اجرای قانون جمهوری تاجیکستان درباره مراجعت‌های شخصانی واقعی و حقوقی در فعالیت مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر خوجند، تشکیلات و مؤسسه‌ها، ساحه معارف و تندرستی و دیگر سوبیکتان دخلدار طی سالهای 2019-2021 مورد بررسی قرار داده شد. در تالار پروکراتوری شهر خوجند جلسه نوبتی شورای هماهنگسازی مقامات حفظ حقوق شهر با حضور اعضای شورا، مدیران شعبه و ساختارهای دخلداری شهر خوجند، راهبران اداره و تشکیلات و مؤسسه ها، رئیسان کمیته های محله ها، سردختران مرکزهای سلامتی، بیمارخانه های شهری، مقامات نظارتی ساحوی، خدمات اجرا و دیگر مسئولین برگزار گردید. رئیس شورای هماهنگسازی مقامات حفظی حقوق شهر خوجند پروکورور شهر عوضجان نظرزاده جلسه را افتتاح نموده اطلاع داد که در روزنامه جلسه وضع حالت اجرای قانون جمهوری تاجیکستان درباره مراجعت‌های شخصانی واقعی و حقوقی در فعالیت مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر خوجند، تشکیلات و مؤسسه‌ها، ساحه معارف و تندرستی و دیگر سوبیکتان دخلدار طی سالهای 2019-2021 مورد بررسی قرار داده می شود. تاکید کرده شد که مسئله قبول شهروندان، بررسی سری وقتی و همه‌جانبه مراجعت‌های آنها زیر توجه دائمی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان قرار داشته. راهبری دولت در پیام خود به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از 26 دکبر سال 2019 قید نمودند که فعالیت بعضی مقامات دولتی و شخصانی منصبدار آنها در مورد بررسی مراجعت‌های شهروندان هنوز هم به طلبات جوابگو نیست. برای تامین اجرای دستور و سپارش‌های راهبری دولت، پروکراتوری شهر خوجند طبق نقشه کاری شورای هماهنگسازی مقامات حفظ حقوق سنجش حالت اجرای قانون جمهوری تاجیکستان درباره مراجعت‌های شخصانی واقعی و حقوقی به خصوص رعایت ترتیب قبول شهروندان و بررسی مراجعت‌ها در فعالیت مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر خوجند، مؤسسه‌های ساحه معارف، تندرستی و دیگر تشکیلات و کارخانه‌ها در دوره سال‌های 2019-2020 و سال 2021 مورد تحلیل، سنجش و جنبست قرار داده شد. تحلیل ها نشان دادند که بهره اجرای طلبات قانون جمهوری تاجیکستان درباره مراجعت های شخصانی واقعی و حقوقی با قبول شهروندان، بررسی سری وقتی و همه جانبه مراجعت های آنها از جانب مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، مؤسسه های ساحه تندرستی، معارف و دیگر تشکیلات و مؤسسه ها کارهای معین به سامان رسانده شدند. نوابسته از این، از طرف بعض شخصان مسئول ضمن بررسی مراجعت ها، مهلت های بررسی مراجعت ها ویران کرده شده طلبات دستورالعملی ترتیب کارگزاری و به حسابگیری آماری عاید به مراجعت‌های شخصانی واقعی و حقوقی که با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان تصدیق کرده شده است رعایت کرده نشده، با مؤلفان مراجعت جواب‌ها سری وقت گردانیده نشدند. دلشاد رحمانزاده یاردمچی پروکورور شهر خوجند در این باره مروزه مفصل نموده ذکر داشت که پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ضمن ارائه پیام نوبتی خود به مجلس عالی
همکاری از تمام شخصان منصبداری مقامات دولتی طلب نمودند که در روزهای شنبه گذرانیدن قبول شهروندان را تامین نموده به هر یک مراجعت و بررسی آنها دقت جدی ظاهر نمایند. در پرتو دستور و سپارش‌های مذکور پروکراتور شهر خوجند وضع اجرای قانونگذاری درباره مراجعت‌های شخصان واقعی و حقوقی را در فعالیت مقامات حفظ حقوق سود اجرایی حاکمیت دولتی شهر خوجند و دیگر مقامات نظارتی به آگاهی پیشکی مورد سنجش قرار داد. پروکرور شهر خوجند دعوت به عمل آورد که هنگام بررسی مراجعت شهروندان مهلت آن را رعایت نموده به صفت بررسی و مضمون جوابی آن اهمیت جدی ظاهر نمایند، زیرا در پس هر یک مراجعت شهروند تقدیر انسانها حل و بررسی می شود که به آن نباید به اعتنایی ظاهر کرد. جلسه شورای هماهنگسازی مقامات حفظ حقوق شهر خوجند با بررسی مسئله مذکور و پیشنهاد برطرف سازی کمبودی های جای داشته به کار خود انجام بخشید. طبق دستور هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و نقشه‌های رشد مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد در شهر و ناحیه‌های ولایت سالهای اخیر کارگاه و کارخانه‌های پرنده پروری و استحصال محصولات تخم و گوشت پرنده افزایش می‌یابد. این تدبیر تطبیق شایسته بهره تامین بازار استعمالی با محصولات گوشت پرهیزی پرنده و امنیت آذوقه‌واری مساعدت می‌کند. طی 4 سال اخیر در ولایت سوخت شماره کارخانه‌های پرنده پروری، سرشمار پرنده، استحصال گوشت و تخم پرهیزی پرنده یک باره به مراتب افزایش داده شده. تامین بازار داخلی استعمالی با گوشت و تخم پرهیزی پرنده با محصولات کارکرد شده پرنده پررای و با اعتماد گردید. واردات تخم پرنده، گوشت مرغ به خصوص گوشت و قیمه یخ کرده به مراتب کاهش یافت. این نتیجه اقدام عاقلانه دوربینانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان است که برای رشد ساحه‌های چاره‌داری، پرنده پروری و ماهی پروری در کشور امتیازهای دولتی اندازه و گمرکی جاری کرده شد. با ماده 313 پریم 1 کدکس انداز جمهوری تاجیکستان تغییر و الوه‌ها وارد گردیده پرنده پروران از انداز از فایده، انداز از ارزش الوه شده، انداز از اموال غیر منقول و انداز از استفاده برندگان راه‌های اتومبیلگرد همچنین برای واردات تجهیزات و تکنولوژی و مواد ساحه از سپردن انداز از ارزش الوه شده و باج گمرکی آزاد کرده شدند. امتیازهای دولتی اندازی و گمرکی از عامل و مکانیزم ها و سبوکی ها برای رشد ساحه پرنده پروری گردیده هوسمندی صاحبکاران و خواجگیداران را به تاسیس کارخانه‌های پرنده پروری، وارد تجهیزات و تکنولوژی، مواد ساحه چون خوراک، زیاد کردن ذات‌های سرمحصول پرنده بیشتر کرد. در ولایت 3 سال اخیر رشد ساحه پرنده پروری تامین کرده شده. نسبت سال 2018 تا امروزه ما 3.5-4 مرتبه هم سرشماری پرنده، هم استحصال تخم، هم استحصال گوشت پرنده رو زیاد نمودیم. شماره بیشتری کارخانه‌های ساحه در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت تأسیس یافته. اگر در ولایت سال 2017 40 عدد فابریک‌های پرنده پروری عمل می‌کرد، امروز شماره این کارخانه‌ها به 114 عدد رسیده است و در 4 سال 74 عدد کارخانه‌های نوی ساحه تأسیس یافته فعالیت دارند که این واقعاً هم رشد با سرعت ساحه میباشد. هم از جهت تأسیس کارخانه‌های پرنده پروری، هم افزون نمودن سرشمار و استحصال محصولات پرنده، گوشت و تخم پرهیزی پرنده در سطح جمهوری نشان دهنده‌های بلند و اساسی به ولایت سوخت منسوب است. در دوره از سال 2017 تا امروز سرشمار پرنده در ولایت سوخت به 3,500,000 سر و استحصال تخم پرنده به 321 میلیون دانه، گوشت پرهیزی پرنده به 13,500 تن افزایش داده شده است. صاحبکاران و کشاورزان شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت در داوم 4 سال شماره کارخانه‌های پرنده پروری را 3 مرتبه، سرشمار پرنده را 3.5 مرتبه، استحصال تخم پرهیزی پرنده را زیاده از 3.5 مرتبه و استحصال گوشت پرهیزی پرنده را 10 مرتبه افزون نمودند. برای رشد ساحه افزون نمودن سرشمار و بهتر کردن ذات پرنده، وارد تجهیزات و تکنولوژی فابریکا، تامین با خوراک، اجرای قاعده و طلبات زووترینری از مسائل اساسی بوده. امتیازهای اندازی و گمرکی با ثمراناکی تشکیل این کارهای ساحه با صاحبکاران و متخصصان امتیاز و سبوکی ها مهیا کرد. برای عملی نمودن اقدام و نقشه های استحصالی تجارتی و تخصصی صاحبکاران و متخصصان راهی وسیع شد. بسیار امکانیت ها به ما داد که ما تجهیزات تکنولوژی معاصر رو به کارگاه وارد کنیم. همه این تجهیزات ها از باج گمرکی و از اندازها آزاد کرده شده بودند. این به ما شرایط فراهم کرد که ما
маҳсулоти бо сифати рақобатпазир ба бозор пешниҳод кунем. Мо аз рӯи талаботи бозор навъҳои нави маҳсулоти бастубандиро ба мизоҷон пешниҳод менамоем ва ҳаҷми истеҳсолотро вобаста аз талаботи бозор зиёд менамоем. имтиёзҳои андозиву гумрукии сабукиҳо ва фазои мусоиди сармоягузорӣ на танҳо ба зиёд шудани шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ имконият фароҳам овард, ҳамзамон таъсису фаъолияти корхонаҳои зотпарварии истеҳсоли чӯҷаҳои якрӯза ва тухми инкубатсионӣ аз дастовардҳо ва заминаи устувори рушди паррандапарварӣ мебошанд. Дар вилояти Суғд ду корхонаи истеҳсоли чӯҷаҳои якрӯза ва тухми инкубатсионӣ, корхонаи муштараки Тоҷикистону Россия Суғдиён Свердловск дар ноҳияи Масчоҳ ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғд Самарқанд парранда дар ҳамкории соҳибкорони Тоҷикистону Ӯзбекистон дар шаҳри Хуҷанд таъсис ёфтанд. бо таъсису фаъолияти корхонаи муштараки Суғдиён Свердловск имкон фароҳам омад, ки корхонаҳои паррандапарварии ҷумҳурӣ бо чӯҷа ва тухми инкубатсионии зоти сермаҳсул таъмин карда шаванд. ҳоло беш аз 80-85% таъмини чӯҷаи якрӯза ва тухми инкубатсионӣ дар фабрикаҳои паррандапарварии ҷумҳурӣ ва ин фабрикаи зотпарварӣ мансуб аст, ки дар технологияи пешрафта истеҳсол карда мешавад. дар баробари ҳамаи масъалаҳо дар паррандапарварӣ зоти парранда аҳамияти муҳим дорад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ таъсис дода шудани корхонаи муштарак баҳри таъмини фабрикаҳои паррандапарварии ҷумҳурӣ бо чӯҷаҳои якрӯза қадами устувор мебошад. дар корхона барои истеҳсоли чӯҷаҳои якрӯза технология ва таҷҳизоти пешрафта мавҷуд буда, процесси кор мутобиқ бо ҳамаи меъёрҳои зооветеринарӣ ва стандартӣ ташкил карда шудааст. корхонаи муштарак ба истеҳсоли чӯҷаи зоти декалб оид махсус гардонида шудааст. ин зоти паррандаи тухмӣ аз ҷониби коршиносон ва мутахассисон ҳамчун зоти сермаҳсул эътироф шудааст. чӯҷа ва тухми инкубатсионӣ ки дар корхонаҳои зотпарварӣ истеҳсол карда мешаванд, маҳсулоти пурра воридот ивазкунандаанд. маҳсулоте ки дар корхонаи Суғд Самарқанд парранда истеҳсол карда мешавад, яъне тухми инкубатсионӣ ва чӯҷаҳои якрӯзаи бройлер пурра ивазкунандаи воридот ҳисоб меравад. чунки тухми инкубатсионӣ ва чӯҷаҳои якрӯза бештар аз давлатҳои хориҷӣ, аз Европа, аз Туркия, аз Ӯзбекистон ворид мешуд. мо метавонем Тоҷикистонро пурра бо тухми инкубатсионӣ ва чӯҷаи якрӯза таъмин кунем. албатта ин барои рушди соҳаи паррандапарварӣ имкониятҳои бисёр васеъ дорад. фаъолияти корхонаи Суғд Самарқанд парранда соҳибкоронро боэътимод намуд, ки барои фабрикаҳои паррандапарварии самти гӯштӣ бо усули бройлерӣ чӯҷаи якрӯза ва тухми инкубатсионии истеҳсоли худи дастрас ва таъмин аст. то соли 2017 дар вилояти Суғд фабрикаҳои паррандаи самти гӯштӣ мавҷуд набуд. имтиёзҳои андозиву гумрукӣ боиси ҳавасмандии дучанди соҳибкорони ватанӣ дар ташкили ин корхонаҳои соҳа гардид. танҳо дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят беш аз 20 фабрикаи паррандапарварӣ таъсис ёфтанд. ҳоло беш аз 40 адад фабрикаҳои паррандаи самти гӯштии мансуб ба соҳибкорон ва шумораи зиёди коргоҳҳои хурди мансуби аҳолӣ оид ба истеҳсоли гӯшти парранда фаъолият доранд. бо таъсиси фабрикаҳои паррандаи самти гӯштӣ ҳиссаи маҳсулоти ватанӣ дар бозори дохилӣ то қариб 100% расида, воридоти гӯшти мурғ пурра коҳиш дода мешавад. дар якчанд корхонаҳои соҳа коргоҳҳои банду басти гӯшти парранда бо технологияҳои пешрафта сохта бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ватании дорои сифату стандарт таъмин карда мешавад. агар дар вилояти Суғд соли 2020 21 адад чунин фабрикаҳо фаъолият кунанд, бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳокими давлати вилояти Суғд то ҷашни ҳумоюни миллӣ 30-солагии истиқлолияти кишвари азизамон сохтмони 25 адад чунин фабрикаҳо дар вилояти вилоят ба нақша гирифта шуда буд. имтиёзҳое ки аз сафи давлату ҳукумат пешниҳод шуда буд ба он расонид, ки аз сафи ширкатҳои мурғи авлосифат, чӯҷаи байзо, суғсаноат парранда, мурғи шаҳристон аз хориҷи кишвар технологияи навтарин ворид карда шуд, ки ин ба зиёдшавии ҳаҷми маҷмӯи истеҳсоли маҳсулот оварда расонд. истеҳсолкунандаи ватанӣ пурра бозори дохилиро бо гӯшти парҳезии парранда таъмин намуда, содироти онро ба роҳ мемонанд. таъсиси фабрикаҳои паррандаи самти гӯштӣ манбаи таъмини корхонаҳои коркард бо гӯшти парранда буда, ҳоло дар вилояти Суғд як қатор корхонаҳои истеҳсоли ҳасиб аз коркарди гӯшти паррандаи худи маҳсулот истеҳсол менамоянд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд сохтмони як қатор фабрикаҳои паррандапарварӣ, таъсиси коргоҳҳои хӯроки парранда ва тадбирҳои дигари рушди соҳа ҷараён доранд, ки ба боз ҳам афзун намудани истеҳсоли гӯшту тухми парҳезии парранда равона гардиданд.
идоме барнома. қабули ваксина ягона роҳи наҷот аз бемории сироятии коронавирус ба ҳисоб меравад ва барои шаҳрвандон имрӯз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 5 навъи ваксинаро аз дигар давлатҳо харидорӣ ва ба сокинон ройгон пешниҳод намудааст. дар вилояти суғд то ба санаи 13 декабр аз ҳисоби гурӯҳи мақсаднок ки 1,723,160 нафарро ташкил медиҳад, аз вояи якуми ваксинагузаронӣ 5.3% ва бо вояи дуюми он 632,564 нафар иммунизатсия карда шудаанд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои пешгирии бемории сироятии COVID-19 аз давлатҳои хориҷа ваксинаи пешгирикунандаи ин бемориро харидорӣ намуда ба тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар равона менамояд. бо дастури ситоди ҷумҳуриявӣ доир ба пешгирии панҷшавии бемории мазкур то ба имрӯз ба вилояти суғд 5 номгӯи ваксинаи пешгирикунанда AstraZeneca, Coronavac, Moderna, Gamcovidvac ва Pfizer ворид гардида имрӯзҳо истифода мегардад. шуруъ аз моҳи апрел албатта ваксинакунонии аҳолии вилоят алалхусус аввал сараввал кормандони соҳаи тандурустӣ, баъдан соҳаи маориф ва дигар табақаҳои яъне ки гурӯҳҳои умиди хатар албатта сараввал ба им фаро гирифта шуданд ва собит ба он аст ки дар ин рӯзҳо то ин барӯз яъне ки аз ҷиҳати илмиам гӯем бевосита он ваксинае ки ворид шуд дар ҷумҳурии тоҷикистон ва ба миқёси вилоят ворид шудааст албатта таъсирбахши хуб дошт. танҳо дар як рӯз ба санаи 13 декабри соли 2021 9312 нафар бори аввал иммунизатсия гардида вояи дуюмро 5228 нафар гирифтанд. яке аз маъбоҳои хавфноктарини панҷшавии бемории COVID-19 ин сараввал муҳоҷирони ба ватан баргашта, маконҳои ҷамъшавии шумории одамони касбу кори гуногун аз ҷумла бозору мағоза, ошхонаю тарабхона, масҷидҳо, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва нақлиёти ҷамъиятӣ мебошад. имрӯз дар тамоми марказҳои саломатии шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд барои ваксинагузаронӣ шароит муҳайё карда шудааст. ҳамчунин гурӯҳҳои сайёр дар шаҳри Хуҷанд имрӯз фаъолият намуда шахсони хоҳишмандро ваксина мегузаронанд. бино ба андешаи мутахассисони соҳаи тиб, ҳар нафар барои саломатии худ бояд бештар масъулият ҳис карда ҳатман ваксинаи пешгирикунандаи зидди бемории COVID-19 ки имкони пешгирӣ аз сироят шуданро дорад қабул намояд, зеро қабули ваксина ягона роҳи наҷот аз бемории сироятӣ ба ҳисоб меравад. дар маркази мо ваксинатсия аз соати 8 субҳ то 5 беҳгоҳ гузаронда шуда истодааст ва ин ҳам бошад дар рӯзҳои истироҳатӣ низ ваксинатсия гузаронда истодем. ваксинатро бояд ҳатман ҳама кас гиранд. танҳо он ҳомиладорон то 3 моҳаи аввали ҳомиладорӣ намегиранд. баъд аз он дар ташкилоти умумии ҷаҳонӣ ҳатто қарор баромадааст ки ҳомиладорро ҳам низ гиранд. баъд аз гирифтани ваксинатсия қоидаҳои бехатарӣ ин дар муддати 2 ё 3 рӯз ба оби хунук даст назадан мебошад ва баъд аз гирифтани ваксина баъзе шахсон таб, дар баъзе шахсон бемадорӣ, ҳарорати баланд дида мешавад. ин ҳам бошад яке аз натиҷаҳои мусбии ваксина мебошад. бинобар ҳамин ба ягон воҳимаи ваҳм нафароянд, омада ҳатман ваксинатсияро гиранд, зеро ягона роҳи пешгирии ин беморӣ ваксинатсия мебошад. агар то ба имрӯз аз вояи якум дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд 866904 нафар иммунизатсия карда шуда бошанд, дар маҷмӯъ аз гурӯҳи мақсаднок 36.7% вояи дуюмро бар зидди бемории коронавирус гирифтанд. шаҳрвандонро зарур аст ки тавсияи табибонро дуруст дарк намуда реҷаи ниқобӣ ва фосилаи иҷтимоиро қатъиян риоя намоянд, зеро дар бархе аз кишварҳои ҷаҳон бемории коронавирус бо штампи нав хуруҷ намуда боиси нигаронии ҷомеаи ҷаҳонӣ гардидааст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯзҳои аввали пайдоиши бемории коронавирус тадбирҳои заруриро андешта барои ҳифзи солимии ҷомеа тамоми кӯшишҳоро равона намуд. тоҷикистон дар қатори дигар кишварҳои сайёра бар зидди ҳама гуна бемориҳои сироятӣ аз ҷумла бемории коронавирус ки имрӯз вабои аср меноманд мубориза мебарад. дар ин ҷода ҳар нафар бояд масъулият ҳис намояд ва барои муҳофизати худу атрофиён аз сари эҳтиёт кор бигирад. мастона муҳиддилозода, Аъзамҷон Шарипов ва Шоира Мубинзода барои барномаи иттилоотии ахбор.